Созмони байналмилалии хабарнигорони бидуни марз мақомоти Русияро барои ним сол дар шароити ғайриинсонӣ нигоҳ доштани рӯзноманигори Радиои Озодӣ Алсу Қурмашева танқид кард. Қурмашева аз рӯзи 18 октябри соли 2023 боз дар боздошт аст. Хабарнигорони бидуни марз дар баёнияи рӯзи 18 апрел аз вазъи саломатии ӯ ибрози нигаронӣ кард ва озодии фавриву беқайду шарти ин хабарнигорро аз мақомоти Русия талаб кард. Худи Қурмашева рӯзи 1 апрели имсол дар додгоҳи шаҳри Қазон кӯтоҳ ба хабарнигорон гуфта буд, ки ҳуҷра барои ду нафар ҳамагӣ 5 метри мураббаъ асту оби гарм надорад ва ба ҷои ҳоҷатхона фаршро сурох карданду деворҳо бисёр ҳам фарсуданд. Созмони хабарнигорони бидуни марз инро шароити ғайриинсонӣ ва таҳқиркунандаи шаъну эътибор номид. Алсу Қурмашева аз лаҳзаи боздошт то ҳоло натавонистааст, ки бо шавҳараш, модари пиру бемор ва фарзандони 12-у 15 солааш гап занад. Ҳукумати Русия ҳамчунин дархости ба такрори ӯро барои муроҷиат ба консулгарии Амрико рад намуд. Ӯ ҳамзамон шаҳрвандии Амрикоро низ дорад. Хабарнигорони бидуни марз дар эъломияаш гуфтааст, радди дастрасӣ ба ёрии консулгарии Амрико ин нақзи дағалонаи Конвенсияи Вена дар бораи равобити консулӣ аст. Масъулони ин созмони байналмилалӣ аз ҳукумати Амрико низ даъват карданд, ки талошҳои худро барои раҳо кардани Алсу Қурмашева бештар кунанд. Алсу Қурмашева, ки дар қароргоҳи Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, дар шаҳри Прага кор карда, соҳиби шаҳрвандии дугонаи Русияву Амрико аст, моҳи октябри соли 2023 боздошт шуд. Вай моҳи майи соли 2023 бо зарурати оҷили хонаводагӣ ба Қазон рафта буд. Аввал барои он ки шиносномаи амрикояшро дар ниҳодҳои Русия сабти ном накард, 10 000 рубл, яъне бештар аз 100 доллари амрикоӣ, ҷарима бастанд. Сипас рӯзи 18 октябри соли 2023 дар шаҳри Қазон дастгир карда, барои сабти ном нашуданаш ҳамчун агенти хориҷӣ ва дурӯғпароканӣ дар бораи артиши Русия муттаҳам намуданд. Иттиҳоми аввал 5 сол ва иттиҳоми дуввум 10 сол зиндонро дар назар дорад. Алсу Қурмашева ва Радиои Озодӣ ин иттиҳомро борҳо рад карда ва гуфтанд, ки Москав ӯро барои фаъолияти рӯзноманигориаш ҷазо медиҳад.